салом мухлисони шабакаи Вористон. Имрӯз ман Нозия бо дугонаҳоям Бибиоиша ва Нозия бароятон афсонаи саёҳати Заргушакро нақл мекунем. Хуб гӯш кунед ва ҳикматашро фаҳмед. Буд набуд, як Заргушаке буд. Як пагоҳи модараш ба вай гуфт: акнун ту калонак шудаӣ, баро дар саҳни ҳавлӣ бозӣ кун. Заргушак ҳамин ки аз дари хона баромад, бо бобояш вохӯрд. Бобояш ба вай огоҳ кард ки аз назди хона дур нашав, то ин ки раҳгум назанӣ. Заргушак ваъда дод ки аз назди хона дур нашавад. Ваъдаву тоз кардан гирифт дар назди хона. Ногаҳон як гулакеро дид. Баъд ҳайрон шуд ки вай чӣ бошад. Ба назди вай наздик шуда, биниашро наздик карда бӯй кашид. Ногаҳон гулак бол афшонда ба фазо парида рафт. Заргушак аз қафои вай давида, онҳо бозикунон аз назди хона хеле дур шуданд. Дугонаҷон, давоми афсонаро ту ба бачаҳо нақл мекунӣ? Майлаш. Шапарак баланд парида рафт ва аз назари Заргушак ғайб зад. Заргушак худашам ҳайрон шуду баъдан ба пеши пояш нигоҳ кард. Дид ки арғамчини рангобаранге дар назди пояш хобидааст. Хост ки арғамчинро бардорад. Дид ки арғамчин ногаҳон сараш боло карда даҳонашро сахт боз кард ва Заргушак гуфт: ин арғамчин не, ин мор будаасту тарсида гурехта рафт. Дугонаҷон, давоми афсонаро ту ба бачаҳо нақл мекунӣ? Майлаш. Хуб гирья кард Заргушак. Вай ба атроф нигарист ва баъд фаҳмид ки раҳгум задааст. Боз баландтар гирья кард. Гирья карду ӯ дар рӯи ҳамон санг хобаш бурд. Чӣ қадар хобаш бурд, Заргушак ёд надорад. Вай аз овози бобояш зуд бедор шуд. Бобояш ба сампуште раҳмат гуфта миннатдорӣ мекард. Хайрият ки наберамро ёфта овардӣ, мегуфт вай. Мо хавотир шуда хеле ҷустуҷӯ кардем. Раҳмат ба ту, сангпушти меҳрубон. Бале, Заргушак дар рӯи санг небуд, балки дар рӯи сампушт хобида будааст. бо ҳамин саёҳати Заргушак бо хушӣ ба анҷом ёфт. умедворам ки афсонаи имшабаи мо ба шумо писанд омада бошад. Бо шабакаи Баҳористон буданро фаромӯш насозед, зеро ин шабака шабакаи дӯстдоштании мо шумост. хайр.